ба ҳама салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. хеле ва хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва видеои моро тамошо карда истодаед. дар имрӯза видео чӣ хеле ки мебинед, ма дар кӯҳна бозор қарор дорам. ин бозор дар Саховат, дар Душанбе дар Саховат, дар қафои бозори Ганҷина қарор дора. метавонед омада, касое ки дар Тоҷикистон ҳастед, метавонед омада бинед ки дар инҷа чӣ мефурӯшанд, чанд пулай нархошон. ҳар каседа ки дар кор боша, баъдан метавонед ки нарх наву карда харидорӣ намоед. марҳамат. анамин намуд стуло 4 донаш 400 сомонай бо арзон мешава. баъзан анамин ваё бисёр қиматтаракан. барои ҳавай вақте ки шумо бозор меоед, аввал нархи навша фаҳмед ва баъдан и бозор омада муқоиса карда харидорӣ кунед. анаи плитаи вая бинед, газовая плитара бинед, ҳамаш кор мекуна, фақат ки балон надора. бинед чӣ хушрӯ, вале буи вай и 700 сомон будай. нархи навуш аз 1500 сомон болояй. дӯстони азиз, ман видео карда будам навора, метавонед омада канали мо тамошо кунед. дар инҷа инчунин анаи намуд барои варзиш ҳаст. ино нархошон ҳархелаяй. амин 95 сомона, 130 сомона ҳастай, 75 сомонаяй. и вобаста ба инамин вазнаш, ҳаҷмуш нархош фарқ мекуна. марҳамат, тамошо кунед. аз инҷа дӯстони азиз дута видео шудагияй. дар видеои якум макамака анамин якчанд чизе ки ба навор гирифтагим пешниҳод мекунам шумода, ва дар видеои дуюмуш боша, дар қисми дуюмуш боша, якчанд мебелора ма бо нархошон шумода пешниҳод мекунам. афсус ки имрӯз камака масарусима будам, барои авай танҳо 2 видео шид ва дар рӯзҳои наздик боз меравам ва барои шумо боз ҳам видеои васеътар, видеои пурратар бо аз анамин бозор ба навор мегирам. марҳамат, тамошо кунед. анамин газови балоно, ино 250 сомон, 180 сомон, мисол бад 300 сомона дора. нархошон ҳамихелай. ози мо дохили анами вай медроем магазин. ин магазин анамин раҳи вай дай, раҳи бозор дай, дохили бозор надромада, якта магазинай пеш аз дарвоза. марҳамат. ҷаданаи подставка 200 сомон. подставка шишагӣ ягон вай надора, айб надора. 200 сомонӣ. анаи намуд ваё холодильнико дӯстони азиз бинед. фирмаи Индезит бисёр сифатошон хубай. и фирма рабат ваё холодильнико дар ҳолати хуб қарор доранд. нархошон 1700 бо арзон мешава. инора навошон аз 3000 сомон болояй. бинед ҳамаи ваёш ҳастай. ҳамин дохилишда ҳамаи чизош ҳастай, полкоҳош. вахчам чӣ хеле ки гуфтан, коруш нағзай. ду намуд доранд. омада метавонед ки нарх наво када баъдан харидорӣ кунед. иҷада инчунин бо термикс ҳастай, мошинаҳои ҷомашӯвӣ ҳастай. дар анамин магазине ки пеш аз дарвозаи ҳамин бозорай. ина бинед. анаи дивани калони хушрӯ 500 сомон бо арзон мешава. бойра тагиш вай дора, шкаф дора. иҷада ҳар хела телевизорои пешина ҳастай. нархошон ҳар хела 150, 200 ҳамихел нархо доранд. микроволновкоям ҳамихелай нархош 150, 200 сомон, 250 сомон.
нархои нави микроволновка айни замон аз 400 сомон болояд. Инчунин духовкаҳои одил астай 170 сомонӣ. афсус ки анами кондитсионер ва я холодильники магазинора вайша напрсидим нархша. на телевизоршо набинед. ана магнитофонои пешина ҳастай. баъд тостер ҳастай 200-300 ҳар хелаи нархушон. як чиз дигар дӯстони азиз ки якчанд дархосте ки дар бораи анамин вай буд умуввальник барои салоно аминора пурсон шуда буданд. афсус ки ман имрӯз наёфтам ва дар видеои оянда боз мебинем шояд ки боша. ҷадан амин пилтои калоне ки дар нами столовиё дар ошхонаҳо истифода мебаранд будай 2200 сомон бо арзон мешава. кор мекуна гуфтан ҳолаташ нағзай. ана набинед и раҳ аз тарафи 46 аз пеши саховат аз пеши бозор неву аз и тарафам раҳ дора аз тарафи 46. ана им хе магазине пеш аз дарвоза бинед ҳама чӣ дора. қолиношон иҷада фақат кам буд 2 намуд буд. и ваёшон боша қолиношон боша 200 сомон 100 сомон 400 сомон ам хелиан. иҷа дохили бозор дуромадем аллакай мо ва дар якум ряди ҳами бозор як магазине ки анами вай мефурӯшанд. велик мефурӯшанд. ҳама намудои великҳо ҳастай. чӣ калон чӣ майда. нархошонам ҳар хелаи ҳозима дуромадагием. якчанд тиша ба наворо гирифтагием. марҳамат ба касе агар дар кор боша дар душанбе бошед дар тоҷикистон метавонед омада бинед. великошон ана ин намудо 300 сомонӣ бо арзон мешаванд. бо аз инодам қимат доранд. ана калоно боша 700 сомонӣ 800 сомонӣ ҳам хел нархо. анами великое ки 1,5 дар бозор дар инҷа 700 сомон. анами великое ки калонанд. боло ина ё 180 150 200 ҳам хел нархо доранд. тамошо кунед. агар каседа дар кор боша бо аз наздик биёед арзон мекунанд. иҷада бинед запчасто ҳар хела ҳастай запчастош. ана ин намудош. ана мин намуд великам хушрӯ зард бинед. ино ҳамаш бо тормозои дастӣ доштиянд калоно. ана и дутаи сабзу сурха бинед ино навам. бисёр вақт дар анами бозор шумо бори навам бо нархи арзон дастрас карда метавонед. сабабаш дар инае ки мисол бисёр вақт одамо намин вая магазин доранд маҳкам мекунанд ва борое ки мемона омада дар анами бозор арзон мефурӯшанд. як чизи дигаро ёдовар шудан мехоҳам ки и бозор ҳар рӯз кор мекуна вале рӯзои ҷумъа одам бисёртар меояд. мисол аз хонаҳо одамо меоянд ҳар намуд борҳо меоранд барои фурӯш бо нархи арзонтар. барои аввай агар хоҳед шумо рӯзи ҷумъа биёед. ана ин намуд пилтоҳо ҳастай дӯстони азиз. печкаҳо аниқтараш 250 сомону 450 сомон бо арзон меша. 250 сомонаш ибва истифода бурдагиай вале 450 сомонаш боша дар ҳолати хуб қарор дора. навай чӣ хеле ки гуфтум арзон мешава. иям анами якум ряди ҳами бозорда ма ҳами чиза ба навор гирифтагием. ҳами пилтора печкора. боз духовкаи одил доштиянд 200 сомонӣ иҷада. агар дида бошед ҳами саршавии видеода 170-180 буд дар он магазин.
اینجا با اینا حالتش با خوب ترکای نو ترکن 200 سومونی. با ارزان میشه. اینجا بازار خیلی که میدونید بازار همه وقت نرخ نوو کرده میتونی ارزان کرده گیری. اینجا یک تا مغازین سکند هند شدیان امی یکم ریاد این بازار ده ازی ما درآمدم که به نوار بگیرم. همین نمود پلاش ویتریوفکا با سومکا داشته قفاش ده 150 سومون با ارزان میشه و نوایی. اینچنین در اینجا بسیار هم لباسای کوری و همین سپارتیفکا و پلاشوفکا ویتریوفکا بعد کورتکاها برای مردها خیلی زیاده. نرخشون 60-65 کورتکا و ویتریوفکا را بدنه بروکوی جینسی خوش رو دارن. 35 سومونی بروکوشون. خیلی که میدونید اینو سکند هند ای باری اروپایی میتوانید که اومده بین دوستان عزیز کسایی که در تاجیکستانه نه مرحمت تماشا کنید. کورتکاشون ویتریوفکاشون وقتی که از بین نمینو میکوبی چیزی نقشه چیزی نوشم پیدا کرده میتوانید. خیلی میدونید صفتی مثال طرفا صفتی بروشون خوبه. اینجا همین داخلی بزرگ درآمده ما بینید خزینه موسیقی از سال 1960 بوده. نبینید دیسکوش هسته کاسیتوش هسته میتوانید اومده خریداری کنید. هر نمود پاپشی های مردانه هست. نرخشون هم گوناگون است. 10 سومون و 20 سومون هم خیلی. اینجا در نمی کمپلکتی کرپچه و بولیشت هسته. ویلیروشون توزه نیست فقط انا پختن دختگی نو 4 کرپچه و 4 بولیشت 500 سومونی هن اینو. بینید اینو 90 باری دیگر تکرار میکنم. هنمی ویلوری ادناتانشو هنمی ویلوری گلدارش اینو 90 ولی ویلوری توزه نیستن. دویم سورتن خیلی که میگوین. این طرف ده باشه با کرپچه‌ای استفاده بردگی هست. افسوس نرخوش نپرسیدم. یعنی داخلی بزرگ بینید چی ها میفروشن در اینجا. بسیار وقت می نویسن که پر بزرگ به نوار گیرید. برای هوای همه در داخلی بزرگ یک باره نمیخه برورن چشان دادستم که بینید که چی فروخته میشه و در اینجا حاضی جای میبیلو رفتگی نیستیم. جای میبیلو میریم در قسم دویمی انمی ویدیومون که یک روز بعد از این برآمدن این ویدیو بعد وای میبرویم. بینید موزه های کرزی و دیگر چیزها هسته در اینجا. لباس های کودکانه هسته برای کار هسته. نبینید کراسوفکی ها و نمین پاپشی های استفاده بردگی و نو و هر آن چیزی که خواهید پیدا کرده میتوانید.